дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. миёни тоҷикистон ва россия лоиҳаи созишномаи ҳамкорӣ дар соҳаи тиб омода шудааст. созишномаи грантӣ миёни тоҷикистон ва Бонки Осиёи рушд дар душанбе ба имзо расид. ҳаракати аввалин қатори транзитии тоҷикистон аз масири Эрон ба Туркия. намояндагони ширкати IRS мегӯянд, дар роҳи Душанбеи Чаноқ резиши сангпора ва омадани сел хеле зиёд аст. дар тоҷикистон истеҳсоли чипс аз хурмо ба роҳ монда шуд. вазоратҳои тандурустии Федератсияи Россия ва Тоҷикистон тарҳи созишнома миёни ҳукуматҳои ду кишвар дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи тандурустӣ, маориф ва илмро омода карданд. дар ин бора ба ТАСС аз дафтари матбуоти Департаменти Россия бо истинод ба вазири тандурустии Россия Михаил Мурашко хабар доданд. Михаил Мурашко ҳамчунин эълон кард, ки вазорати тандурустии Федератсияи Россия дар якҷоягӣ бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи созишнома миёни ҳукумати Федератсияи Россия ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи тандурустӣ, маориф ва илм омода кардааст, гуфта мешавад дар иттилоия. ба гуфтаи вазир, донишгоҳҳои тиббии Россия ба қабули донишҷӯён аз Тоҷикистон омодаанд. ба ғайр аз ин, Мурашко пешниҳод намуд, ки дар муассисаҳои таълимӣ ва илмии тобии вазорати тандурустии Россия таҷрибаомӯзии шаклҳои гуногун ташкил карда шавад. ба иттилои вазорати тандурустии Федератсияи Россия, дар муассисаҳои таълимии тобии кишвар 2076 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон дар бахшҳои бакалавр, мутахассис ва магистратура таҳсил мекунанд, ки нисбат ба 5 соли пеш қариб 40% бештар аст. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар вазорати молияи Тоҷикистон созишномаи грантӣ миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Осиёи рушд оид ба лоиҳаи обтаъминкунӣ ва санитарияи шаҳри Душанбе маблағгузории иловагӣ ба имзо расонида шуд. хабар медиҳад Амид Ховар. созишномаи мазкурро вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Файзиддин Қаҳҳорзода ва намояндаи доимии Бонки Осиёи рушд дар Тоҷикистон хонум Шени Кемпл ба имзо расонидаанд. арзиши умумии лоиҳа беш аз $42 миллион амрикоиро ташкил дода, аз он $38 миллион гранти Бонки Осиёи рушд ва зиёд аз $4 миллион саҳми ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳадафи лоиҳа ин беҳтар намудани дастрасии фарогир ва устувор ба хизматрасониҳои бехатар, устувории обтаъминкунӣ ва санитария дар шаҳри Душанбе, инчунин барқарор кардани коллекторҳои канализатсионии асосии шаҳр ва сохтани системаи канализатсияи дуюм ва сеюм дар маҳаллаҳои қаротегин ва зебунисо мебошад. татбиқи лоиҳаи мазкур соли 2022 оғоз ёфта, анҷоми он соли 2028 ба нақша гирифта шудааст. муовинони ҳамлу нақли вазорати роҳу шаҳрсозии Эрон Шаҳрёр Афандизода дар бораи маросими оғози ҳаракати қатори транзитии Тоҷикистон ба Эрон ба мақсади Туркия, ки бо ҳузури ӯ ва теъдоди аз ширкатҳои ҳамлу нақли тоҷирон ва мақомоти дигар кишварҳо баргузор шуд, изҳор кард. иттилоъ додааст хабаргузории Парс Тудей. тибқи иттилои манба, бо таваҷҷӯҳ ба даъвати вазири нақлиёти Тоҷикистон аз вазири роҳу шаҳрсозии Эрон барои ҳузур дар маросими ифтитоҳи коридори ҳамлу нақли таркибии Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Туркманистон, Эрон ва Туркия, ҳайатҳои аз ин кишварҳо ба шаҳри Душанбе, пойтахти Тоҷикистон сафар карданд. муовинони ҳамлу нақли вазорати роҳу шаҳрсозии Эрон гуфт, ин ҳайат ҳамчунин аз шаҳри Кӯлоб, ки минтақаи озоди Тоҷикистон ба шумор меравад ва қарор аст қутби тиҷорат, транзит ва саноати Тоҷикистон бошад, боздид карданд. Афандизода ҳамчунин афзуд, дар ин сафар маросими ифтитоҳи долони ҳамлу нақли таркибии Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Туркманистон, Эрон ва Туркия баргузор шуд ва таи он қатори транзитии Тоҷикистон бо мақсади Туркия ба тарафи Эрон ҳаракат кард. чуноне ки огаҳӣ доред, шаби гузашта бориши барфу борон дар роҳи мошингарди Душанбе Чаноқ идома ёфта, дар километрҳои 154-160 баландии барф зиёд гардидааст. дар айни ҳол, бинобар бориши пуршиддати борону барф дар роҳи Душанбе Чаноқ, резиши сангпора ва омадани сел хеле зиёд аст. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. кормандони филиали ширкат аз тамоми имконият истифода бурда истоданд, то роҳ мунтазам аз барф тоза карда шавад. ҳоло роҳ кушода буда ҳаракати воситаҳои нақлиёти автомобилӣ таъмин аст. масъулини ширкат бо арзи эҳтиром аз ронандагон хоҳиш менамоянд, ки ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди Душанбе Чаноқ бо диққат бошанд ва тавсияҳои кормандони ширкатро ба назар гиранд, то ҳаёти худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд. баробари расидани иттилои нав оид ба вазъи роҳи мазкур маълумоти иловагӣ пешниҳод мегардад.
дар кооперативи истеҳсолии беҳбудии ноҳияи кӯшониён аз меваи хурмо чипси хушсифат истеҳсол менамоянд, иттилоъ доданд ба Амид Ховар дар шӯъбаи иттилоотӣ ва таҳлилии дастгоҳи раиси вилояти Хатлон. дар минтақаи бухтари вилояти Хатлон бори нахуст аз хурмо чипс истеҳсол карда мешавад. дар назар аст ки чипси хурмо ба бозорҳои семолии мамлакат ва хориҷи кишвар дастрас гардад, зеро он бо таъм ва сифати хуби худ фарқ мекунад. дар айни замон дар Тоҷикистон фасли ҷамъоварии хурмо ҷараён дорад. хурмо дар таркиби худ витаминҳои А, С, микроэлементҳо, қанд, сафедаҳо, кислотаи лимӯӣ ва дигар моддаҳои биологӣ фаъол дорад. агар меваи пухтаи хурморо дар ҷои мӯътадил нигоҳ доред, то 4-5 моҳ хусусияти худро гум намекунад. хоку иқлими Тоҷикистон барои парвариши хурмо мусоид буда солҳои охир хурмопарварӣ хеле вусъат ёфтааст. солҳои охир дар Тоҷикистон хушконидани мева ва истеҳсоли чипс аз меваҳо низ ба роҳ монда шудааст. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.